ассалому алайкум дӯстони азиз. Касе ки мехоҳад ки бор заказ кардан аз Хитоя ёд гира, анами номерои мада муроҷиат кунед. Духтаро ира бинед тамоми чиз мешава аз Хитой бор заказ кардан. Беҳад арзон шумо да меғалта. Шумо прямо аз Хитой заказ мекунед барои фарзандо, барои худтон, барои оилаи худтона буҷетша эконом кардан. Тамоми чизе ки мебинем бо нархи арзон мо метонем заказ кунем. Беҳтарин каргоҳати барои шумо ма ҳамкорӣ мекунам, ёд метиҳам аз нол то ҳама охирша ма шуморо ёд метиҳам. Духтаро бо роҳи осон тамоми чизе ки качественнира заказ карданша, брендови чизора, чизое ки нағза дидестен дар видеои ҳамаи чизое ки ма худам заказ кардагиам бо сифати аъло шумо ҳам метонед. Хоҳем посуда заказ мекунед, хоҳе либос, чизе ки дар ҳами ҳастай дар ҳами дунё шумо метонед заказ карда. Аввало ки Хитой ҳамаи чиза мебурора. Номерои мада муроҷиат кунед бо нархи арзонаи курси ма шумо да ёд метиҳам, мефаҳмонам, шумо ҳам ҳамихел заказотонам мекунед. Духтаро барои ҳамин бетараф набошен ки шумо ҳам буҷети оилаи худтона эконом кунед, сарфакорона истифода барен, бо нархи арзон харид кунед.